Салом бачаҳо. Салом устод. Шинед. Кани бачаҳо имрӯз дар дарс ки ҳаст, ки нест я ҳаст нест кинема? Ҷумазода Шаҳноза Ман устод. ҳастанд? Ҳасанзода Мусулмон ҳастанд? Аҳмадова Машҳура ҳастанд? Диловаров Ҷамшед нестанд? Исмонов Шорӯз ҳастанд? Қурбонова Бибигул ҳастанд? Раҷабов Дилшод ҳастанд? Мусулмонова Фархунда ҳастанд? Ха хуб мегзарем ба дарс бачаҳо. Ха мебинам ҳама имрӯз ба як тайёрии хуб омадаед. дарсҳои назарие ки гузаштем бачаҳо, дарсҳои амалӣ дар пеш дорем. хоҳиш мекунам фаъол бошед дар дарс. ва имрӯз мехоҳам бо шумо як дарси амалие гузашта бошам ки умуман дарси равоншиносӣ бошад. яъне ки ба ҳаёти инсон, ба умуман зиндагии ҳар яки мо шумо дахл дорад. кане ки тахтаи синф мебарояд? мебинам ки ҳама омодаанд. кани Шаҳноза ба тахтаи синф. мана тахтаи синф. хуш бачаҳо, дарси амалӣ моихе. Шаҳноза дар тахтаи синф навис 30 нафар инсоне ки дар ҳаёти ту нақши калидӣ доранд. бахусус падар, модар, шавҳар, оиладор ҳастӣ? шавҳар, фарзанд, падар, модар, ҳар нафаре ки дар зиндагии ту нақши калидӣ доранд иншо мекунем дар тахтаи синф. баъдан дарси амалиро оғоз мекунем. марҳамат, навис. хуб, тамом? шурӯъ мекунем? пас навишта бошӣ, оғоз мекунем. бачаҳо хат таваҷҷӯҳ кунед. дар ин тахтаи синф Шаҳноза исми ҳар нафаре ки дар зиндагӣ барояш муҳим аст, аз қабили шавҳар, яъне ки ҳамсар, фарзанд, падар, модар, бародар, хоҳар ва ҳар нафаре ки барои ӯ дар зиндагӣ азиз аст иншо кард. ҳамамон таваҷҷӯҳ кардем. барои ҳар яки мо низ падар, модар, агар оиладор шуда бошед, ҳамсар, оила воқеан ҳам даргоҳи муқаддас аст. ҳамхене? пас инсон барои ҳар нафарро аз даст додан дар зиндагӣ мушкилие дорад. яъне ки мушкилӣ мекашад. ҳар нафари азизеро ки вақте ки инсон дар ҳаёт аз даст медиҳад, албатта ки барои ӯ як фоҷиа аст. пас дарси амалии мо хел аст. Шаҳноза аз ҳамин 30 нафаре ки дар тахтаи синф навистӣ, 10 нафаре ки нисбатан дар ҳаёти ту нақшашон камтар аст, пок кун. аз қабили ҳамсоя, аз қабили нафарое ки барои ту наздик надоранд, пок кун. марҳамат. пок кун. чиза интизори Шаҳноза? пок кун.
10 нафарро пок кардӣ, бо аз анаминҳо 6 нафари дигарро пок кун. интизор нашав, пок кун. дарс аст. марамад. خوش، یعنی که 6 نفر رو پاک کردی. از باقی مانده 14 نفر دیگه، 5 نفر دیگه رو پاک کن. پاک کن. از باقی مانده با 5 نفر دیگر رو پاک کن شانوزه. میدونم برای تو مشکل است، اما حیات همین رو تقاضا میکند. مرحمت، 5 نفر دیگر رو پاک کن، با ادامه میدهیم. پاک کن. بچه‌ها توجه کنید تخته صنف رو. می‌بینیم که در تخته صنف همگی 4 نفر، یعنی که پدر، مادر، شوهر، پسر مونده است. همینه. یعنی که پدر، مادر عائله دیگر است. شوهر و پسر نیز یک عائله دیگر که امروز شاهنوزه همراه آنها زندگی می‌کند. البته مشکل است. پدر، مادر اگر که عائله که شاهنوزه به وای رسیده است، هر یکی ما و شما در این عائله به وای رسیدیم، در آغوش پدر، مادر و شوهر و پسر نیز امروز حیات و هستی شاهنوزه است و فرد نیز باید حیات و مثال زندگی آینده هر یکی شما شود، یعنی که هم مرد هم زنها. اکنون ما از شاهنوزه خواهش میکنیم اول اینکه سپارش است که باید از همین 4 نفر 1 نفر رو پاک کند. مرحمت. اکنون از بین این 3 نفر باز 1 نفر دیگر رو پاک کن.
шоҳид шудем бачаҳо ки Шаҳноза имрӯз дар дарси амалии мо фаъолона иштирок дорад. ҳоло ба хотимаи дарс нарасидем дар дарси амалӣ. бинед ки Шаҳноза падар модарро то ҳатто аз ҳаёти худ гӯем пок кард. модаре ки 9 моҳ фарзандро дар батн гирифт, модаре ки ҷони худ нагуфт, модаре ки шиками худ нагуфт, гуруснаам нагуфт, фақат фарзанд гуфт. ва ягона меҳре ки беминнат аст воқеан дар ин ҳаёт, бачаҳои азиз, меҳри модар аст, меҳри падар аст. ба падаре ки шабонрӯзҳо кор мекард то ҷои фарзандам белибос намонад, то ҷои гушна намонад, гурусна намонад, миёни рафиқонаш ягон шармгину шармсор намонад. ва имрӯз мебинем ки Шаҳноза ду нафарро пок кард, ду нафаре ки воқеан дар ҳаёти ҳар як инсон нақш дорад. ба айни ҳол ду нафари дигар дар тахтаи синф мондааст. яке агар шавҳар бошад, дигаре фарзанд аст. фарзанде ки ҳастии модар аст, фарзанде ки мақсади буданаш дар оилаи шавҳар аст, фарзанде ки 9 моҳ фикри ӯро ҳам дар сар, ҳам дар бадан, ҳам дар ҷисму ҷонаш модар ҷо додааст. ё ин ки шавҳаре ки як умр рафиқи ҳаётӣ аст. ва дар охир Шаҳноза, ту бояд аз ҳамин ду нафаре ки дар тахтаи синф аст, як нафари дигарро пок кунӣ. марҳамат, интихоб барои ту. шумо ҳам фикр кунед бачаҳо. бачаҳо, духтаро, ман фикр мекунам ки ҳар яки мо дарси имрӯзаро фаҳмидем. анаку ба фалсафаи дарс, ба маънии дарс нарафтем. ва ман мехоҳам нахуст аз шумо пурсон шавам ки ҳаст нафаре ки ҷавоб диҳад барои ин амали Шаҳноза ки дуруст ё нодуруст буд, то куҷо мисол ҳақиқат дошт. ҳастанд нафаре ки аз миёни шумо равшан баён кунанд ки ин амали Шаҳноза то куҷо, яъне ки дуруст буд, то куҷо нодуруст буд. бале, барои ҳар нафар модар, падар, писар, шавҳар гуногун, воқеан гуногун азизанд. ва ман мехоҳам ки ҳозирҷавоб бошед дар ин дарси мо, фаъолона иштирок кунед. кане ки мебурояд, ки мехезад? хезад як нафар, ки мехезад? ки ҷавоб медиҳад? Шаҳноза бо худаш. марҳамат, гӯш мекунем. пурсон шудан мехоҳам ки барои чи модар, барои чи падар не, барои чи писар не, ки инҳо барои инсон як ҷои худро доранд. ҳамхене бачаҳо? барои чи ту шавҳарро интихоб кардем? маҳз шавҳар. падару модар бо сабаби беморӣ аз дунё мераванд устод. писар бошад бо сабаби хондан
бо сабаби оиладорӣ аз ман дур мешавад. ягона шахсе ки то дами марг бо ман мемонад ин шавҳар аст устод.